салом дӯстони азиз, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон. Видеои навбатии мо дар бораи Windows 10 установка кардан дар телефонҳои Android. Чуноне программае ки дар рӯи экран мебинед Windows 10 ҳаст. тарзи установка карданша ба шумо нишон медиҳем ва ҳатман силкаш дар поёни видео мешавад. дроен скачат кунед, баъдан ворид мешем ба программа. хуб, ана ҳамин равзана кушода мешавад ва ин равзанаро ба мисли китоб мисол варақ мезанем. якто дуто ана чуноне мебинед. Get started. ана ҳамин як бор зер мекунем. разрешит. хуб, каме мунтазир мешавем ва бародаро чуноне мебинед ба таври автоматӣ Windows 10 ба кор шурӯъ кард. чуноне ки дар компютер аст, мисол рӯз, моҳ ва боз нишонаи дигар. мисол дар ин ҷо вақте ки шумо зер мекунед антивирустона нишон метаҳад. ягон программае ки истифода бурдестен ана ҳамонро нишон метаҳад. инам ба мисли ҳамон астай. хай дар ин ҷо контакт астае, сабшени ва дигар. менюи пуск астае. мисол ворид мешавем ба менюи пуск ва аз ин ҷо бошад ҳамаи он программаҳое ки мо дар телефон истифода мебарем ҳамонҳо намоиш дода мешавад. мебинем аз ин ҷо. хуб, боз ҳастае. мисол этот компютер ҳаст. чуноне ки мебинед ворид мешем ва мисли компютер ҳард дискои моро нишон метаҳад. янем ворид шем ҳами дискода маълумотҳомона бинем. хуб, бародаро, боз карзӣ надорад, хай дигар. хуб, ворид мешавем ба этот компютер. мисол боз аз ҳамин боло чунон ки мебинед x мекунем ва мисли компютер кор мекунад. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед ва дар канал обуна шавед. фикротона дар комментария нависед. кадом видеое ки мехоҳед, мо ҳамон видеоро ба шумо пешкаш мекунем. ва бародаро, ҳатман подписатсия кунед, дастгириро аёд наброред. боқӣ дар